салом дӯстони азиз, инак мо имрӯз масъалаҳои 15, 16 ва 17 маҷмӯаи масъалаҳо аз физикаи Римкевичро ҳал менамоем. Шурӯъ мекунем аз масъалаи 15. Масъалаи 15 Римкевич ва шарташ чунин аст: вертолёт рост ба самти уфуқ парвозкунон 40 километр роҳро тай намуд, баъд таҳти кунҷи 90 градус гардиш кард ва ҳаракаташро боз 30 километр давом дод. Роҳ ва кӯчиши вертолётро ёбед. Вертолёт рост ба самти уфуқ парвозкунон 40 километр роҳро рафт. Аввал вертолёт 40 километр роҳро меравад. фарз мекунем ки 40 километр роҳро меравад. мо дар ҷадвал 4 сантиметр гирифтем. мавқеи аввалаи вертолётро бо нуқтаи А ишора мекунем ва баъди он ки 40 километр роҳро меравад, вай таҳти кунҷи 90 градус гардиш мекунад, таҳти кунҷи 90 градус ва боз 30 километри дига меравад. ва нуқтаи охираи онро бо ҳарфи Б ишора мекунем. мо бояд роҳ ва кӯчиши вертолётро ёбем, тамоми роҳ ва кӯчишашро. албатта аввал менависем ДША дода шудааст. аввал вертолёт 40 километр роҳро меравад, баъд 90 градус гардиш карда боз 30 километри дигарро меравад. мо бояд роҳашро ёбем ва кӯчишашро. тамоми роҳро мо бо ягон S ишора менамоем, бо ягон S, ва кӯчишро албатта бо порчаи вектордор ишора мекунем. ҳамин тамоми роҳ ва кӯчишро мо бояд ёбем. акнун тамоми роҳи тай кардаи вертолёт албатта маълум аст ки ин S1 ҷамъи S2 мешавад. яъне мо аввал 40 километрро тай кунем ва баъд 30 километр. тамоми роҳи тай кардаи мо албатта 70 километр. суммаи ҳардуи ҳамин роҳҳоямон мешавад. яъне тамоми роҳи тай карда баробар аст ба роҳи якум ҷамъи роҳи дуюм ва ин баробар аст ба 40 километр ҷамъи 30 километр баробари 70 километр. ин яке аз ҷавоби масъалаи 15 Римкевич мебошад. акнун кӯчишашро бинед. кӯчиш мувофиқи қоидаи кӯчиш порчаи самтдореро меноманд ки, яъне вектореро меноманд ки нуқтаи аввали ҳаракатро бо нуқтаи охири ҳаракат мепайвандад. яъне мо бояд кӯчиши вертолёт дар ин ҷо ана ҳамин порчае мебошад ки нуқтаи аввалаи ҳаракатро, нуқтаи ибтидоиро ба нуқтаи интиҳоӣ пайваст кард. ана ҳамин кӯчишро, яъне мо бояд дар розии гипотенузаи секунҷаи росткунҷаеро ёбем ки катетҳои он S1 ва S2 мебошанд ва дар ин ҷо мо аз теоремаи Пифагор истифода мебарем ва мувофиқи теоремаи Пифагор дар шакли умумӣ чунин нависта мешавад: с квадрат баробари а квадрат ҷамъи б квадрат ва с дар ин ҷо гипотенуза, а ва б катетҳо. дар ин ҷо дар ҷои а ва б S1 ва S2 аст, дар ҷои с S. ва акнун кӯчиш баробар мешавад ба квадрати кӯчиш баробари квадрати S1 ҷамъи квадрати S2 ва агар мо кӯчишро ёбем баробар мешавад ба решаи S1 квадрат ҷамъи S2 квадрат ва албатта ин баробар мешавад ба 40 километр дар квадрат ҷамъи 30 километр дар квадрат. аз ин ҷо S баробар мешавад ба решаи 2500 километр ё ин ки 50 километр. акнун мо кӯчиши вертолётро низ ёфтем. тамом масъалаи 15 Римкевич ҳал шуд. акнун мегузарем ба масъалаи 16 ҳамин китоб. масъалаи 16 Римкевич. заврақ дар кӯл аввал 2 километр рост ба шимолу шарқ инро аҳамият диҳед.
баъд боз 1 километр сӯи шимол шино кард. Модул ва самти кӯчишро ба тарзи геометрӣ ёбед. Акнун дода шудааст. Завлақ дар кул аввал 2 километр рост ба шимолу шарқ, S1 дар инҷо 2 километр, баъд боз 1 километр сӯи шимол шино кард. Модул ва самти кӯчишро ба тарзи геометрӣ ёбед. Аввал модули кӯчишро меёбем. Модули кӯчиш албатта бо ягон S ишора карда мешавад. Ва баъд самти кӯчишро ки гуфт, самт дар инҷо кунҷро дар назар дорад ки таҳти кадом кунҷ нисбат ба ягон нисбат ба шимол ё нисбат ба ҷануб ҳаракат кардааст. Аввал мо кӯчишро меёбем, баъд таҳти кадом кунҷ нисбат ба ягон хат ҳаракат карданашро меёбем. Акнун мо дорем шимол, шарқ, ғарб, ҷануб. фарз кардем ки заврақ аввал дар ана ҳамин нуқта ҷойгир буд. Нуқтаи аввалаи онро бо нуқтаи А ишора мекунем. Мавқеи аввалаи онро бо нуқтаи А ишора мекунем ва заврақ дар кул аввал 2 километр рост ба шимолу шарқ, яъне вай ана ҳамин кунҷе ки байни шимолу шарқ ҳаст, онро ба ду тақсим мекунад. Яъне таҳти кунҷи 45 градус нисбат ба экватор ҳаракат мекунад. Албатта хате ки аз ғарб ба шарқ меравад, ин экватор аст. Ва таҳти кунҷи 45 градус ҳаракат мекунад. масофаи 2 километрро меравад. Масофаи 2 километр. мо 1 километрро бо 2 сантиметр ишора менамоем. Бо 2 сантиметр, пас он 4 сантиметр фарз кардем рафт. баъд боз 1 километри дигар сӯи шимол, рост сӯи шимол 1 километри дигар. 1 километрро мо бо 2 сантиметр ишора кардем. рост сӯи шимол ҳаракат мекунад. ана ин нуқтаи охирааш, нуқтаи Б мебошад. мо бояд инҷо перпендикуляр мефурорем. Ва хати экватор, албатта хати меридиан мебошад ва инаш экватор. Акнун мо бояд модули кӯчишро аввал мо бояд модули кӯчишро ёбем. Кӯчиш ин нуқтаҳои А ва Б-ро пайваст мекунад. нуқтаҳои аввалу охираро мо пайваст мекунем ва ана ҳаминро мо бояд ёбем. Дарозии ана ҳамин порчаро мо бояд ёбем. Ин албатта S1 мебошад ва инаш S2 мебошад. Ва боз мо медонем ки ана ҳамин кунҷ 45 дараҷа аст. Чунки рост сӯи шимолу шарқ на ба шимол, на ба шарқ. Таҳти кунҷи 45 градус рост ба шимолу шарқ ҳаракат мекунад. Акнун меравем давоми масъала. Азбаски ин кунҷ 45 градус аст, мо метавонем масъаларо чунин ҳал кунем. ана ин катети, ана ин қисми проексияи S1-ро дар ана ин тир ёбем. Агар инро мо ягон тири X гӯем, S1X-ро проексияи S1-ро дар тири X меёбем ва агар инро ёфтем, боз ин проексияро дар тири Y меёбем. ин мешавад S1Y. ва баъдан мо мебинем ки мо секунҷаи росткунҷае пайдо кардем ки катетҳояш, ана ин катеташ баробар мешавад ба S1Y. ана ин катеташ баробар мешавад ба S1Y ҷамъи инҷо S1Y ҷамъи S2 ва ин катеташ баробар мешавад, ана ин катеташ баробар мешавад ба танҳо S1X. акнун мо дар инҷо секунҷаи росткунҷа дорем ва S1Y албатта катети муқобилхобидаи кунҷи 45 градус аст ва S1 бошад, ин гипотенуза аст, худи S1. S1X бошад, катети ба кунҷ часпидаи 45 градус мебошад. барои S1Y ва S1X менависем S1Y тақсими S1. албатта ин муқобилхобидаи кунҷро агар мо ба гипотенуза тақсим кунем, синуси ана ҳамон кунҷ ҳосил мешавад, синуси 45 градус. акнун аз инҷо мо S1-ро меёбем.
S1 баробар мешавад ба S1Y-ро мебинем. S1Y баробар мешавад ба S1 зарби синуси 45 дараҷа. Акнун мо S1X-ро меёбем. S1X-ро агар мо катети ба кунҷ часпидаро ба гипотенуза мо S1 аст тақсим намоем, косинуси ана ҳамон кунҷ ҳосил мешавад. Ва S1X-ро ёбем агар S1 зарб мешавад ба косинуси 45 градус. Яъне ана ин катети мо баробар аст ба S1Y ҷамъи S2, яъне S1 синуси 45 дараҷа ҷамъи S2 ва ин катети мо баробар мешавад ба S1 косинуси 45 дараҷа. Акнун мо катетҳоро ёфтем ва бояд мо гипотенузаро ёбем, S-ро ёбем. S-и мо дар ин ҷо баробар мешавад ба суммаи квадрати катетҳо дар таҳти реша мувофиқи теоремаи Пифагор. S1 ана ин катет квадрат ҷамъи ин катет. Ин катети мо чӣ мешавад? S1 синуси 45 дараҷа ҷамъи S2. ин ҳамааш як катет аст квадрат ҷамъи S1 косинуси 45 дараҷа. ин катети дуюм аст. ин ҳам дар квадрат. мувофиқ ана ҳамин формула ҳисоб намуда мо ҷавобро пайдо менамоем. Дар ин формула мегузорем. Инҷо мегузорем S баробари S1 мо ин 2 километр аст ва синус 45 градус албатта решаи 2 тақсими 2 мешавад. менависем 2 зарби 2 километр, воҳиди мо дар ин ҷо километр аст, воҳиди дарозӣ. Синус 45 градуси мо решаи 2 тақсими 2 ҷамъи дар ин ҷо ҷамъи S2 мо 1 километр аст ва ҳамин дар квадрат ҷамъи S1 мо дар ин ҷо боз 2 километр аст. 2 зарби косинуси 45 градус низ решаи 2 тақсими 2 мебошад. ин ҳам дар квадрат ва ҳама ин дар таҳти реша баробари дар ин ҷо 2 бо 2 ихтисор мешаванд, решаи 2 мемонад ҷамъи 1 дар квадрат, ҷамъи 2 бо 2 боз ихтисор мешавад, решаи 2 дар квадрат баробари дар ин ҷо метавонем бо ҳисобкунак онро ҳисоб намоем. мешавад решаи 2 ҷамъи 1 ҳамаи ин дар квадрат 5.83 тақрибан 5.83 ва решаи 2 дар квадрат мешавад 2 ҷамъи 2 ва инро мо ҷамъи 2 менамоем. ҷамъи 2 7.83 ва аз ин реша гирем агар кучи шумо мебарояд баробари решаи 7.83 албатта дар беруни қавс километр дорем. дар ин ҷо баробар мешавад ва аз ин агар мо 7.83 решаи 7.83 гирем тақрибан 2.8 километр мебарояд. тақрибан 2.8 километр ин модули кучиш мебошад. акнун бояд самти онро ёбем. барои ёфтани самти он мо аз самти он биёед мо нисбат ба шимол мегирем. нисбат ба шимол таҳти кадом кунҷ ҳаракат кардааст. ана ҳамин кунҷро мо меёбем, ягон кунҷи алфа. ва мо медонем ки ана ин катети мо ба чӣ баробар аст. мо инро медонем ва гипотенузаро низ медонем. медонем ки агар ин ки кунҷи алфа бошад, ана ин ҳам кунҷи алфа мешавад. ва агар мо инҷо чизе ки мо бояд ёбем ана инҷост ва ин ҳам ана ҳамон кунҷи алфа аст. ин алфа бошад, ин ҳам алфа. ва агар мо ана ин катетро ба гипотенуза тақсим кунем, мешавад катети ба кунҷ часпида ба гипотенуза косинусро медиҳад. ва агар онро тақсим намоем, ана ин қисми мо буд S1Y ҷамъи S2 ё ин ки ана ҳамин дар ин ҷо дохили ана ҳамин буд. ва инро мо ҳисоб карда баромада будем решаи 2 ҷамъи 1 квадраташ нест. биёед мегузорем. S1Y мо S1 зарби синуси 45 дараҷа ҷамъи S2 мо S2 мегузорем. ана ин катети ба кунҷ часпида. агар мо инро ба
S ба кучиш ёфтаамон тақсим намоем, ин мебарояд косинуси ана ҳамон кунҷ алфа. акнун косинуси ана ҳамон кунҷро меёбем. косинуси ана ҳамон кунҷро меёбем. косинуси кунҷи алфа баробар аст ба S1 мо 2 километр, синуси 45 градус решаи 2 тақсими 2 ҷамъи S2 мо 1 километр, S ки меёфтем тақрибан 2,8 километр баробар аст 2 бо 2 ихтисор мешаванд, решаи 2 1,41 мешавад, ҷамъи 1 2,41 тақсими 2,8 ва ин тақрибан баробар мешавад ба 2,41 тақсими 2,8 баробар мешавад ба 0,86 ва мо бояд арк синуси ана ҳамин алфа баробар мешавад ба арк косинус арк косинуси 0,86ро мо бояд ёбем ва ин тақрибан баробар мешавад ба 30,6 градус. тақрибан 30,6 градус, 30.6 дараҷа. ин буд масъалаи 16 Римкевич. акнун мегузарем ба масъалаи 17. масъалаи 17 Римкевич. дар масъалаи 17 гуфта шудааст звенои пионерон аввал 400 метр сӯи шимолу ғарб, баъд 500 метр сӯи шарқ ва боз 300 метр сӯи шимол ҳаракат кард. модул ва самти кӯчиши звеноро бо сохтанҳои геометрӣ ёбед. мо албатта бо сохтанҳои геометрӣ дар ин ҷо транспортир ва ҷадвал лозим аст, вале мо ҳамин тавр ба тарзи геометрӣ меёбем, вале аз сохтанҳои геометрӣ истифода намебарем. ва S1 дар ин ҷо баробар аст ба 400 метр, S2 баробар аст ба 500 метр, S3 баробар аст ба 300 метр. ва мо бояд модул ва самти кӯчишро ёбем. боз ҳамон S ва алфа. акнун аввал 400 метр сӯи шимолу ғарб ана ҳамин тараф таҳти кунҷи 45 градус ҳаракат мекунад. яъне агар дар ин ҷо бошанд 400 метр сӯи шимолу ғарб ҳаракат мекунанд. 400 метр мо 100 метрро бо 1 сантиметр ифода мекунем ва ана ҳамин қадар. ин S1 мебошад. баъд звенои пионерон 500 метр сӯи шарқ ҳаракат мекунад. 500 метр сӯи шарқ. 500 метр ки сӯи шарқ ҳаракат карданд, рост сӯи шарқ. баъд боз 300 метри дигар сӯи шимол. 300 метри дигар рост сӯи шимол ҳаракат мекунанд. ана ин нуқтаи А бошад агар, ин нуқтаи Б. акнун дар ин ҷо бинед нисбат ба масъалаи 16 каме мушкилтар аст. мо бояд чиро ёбем? мо бояд модули кӯчишро аввал ёбем. ана ҳамин қисми дарозиро, ана ҳаминро ёбем. модули кӯчиш S. ин албатта S1 мебошад. ҳамаи ин S2 мебошад. инаш бошад S3 мебошад. ва албатта боз мисли пештара мо бояд тирҳои X ва Y-ро ворид намоем. тири Y ки мо албатта рост ба сӯи шимол равона аст ва тири X-ро мо рост ба сӯи шарқ равона месозем. тири X. ва акнун бинед дар ин ҷо мо дорем барои ёфтани модули кӯчиш. бинед дар ин ҷо мо як секунҷаи пайдо менамоем ки ана ҳамин қисми катет номаълум аст, ана ин қисмаш ҳам номаълум аст ва ҳардуи ин қисмро мо аз рӯи ана ҳамин секунҷа ёфта метонем. бинед дар ин ҷо албатта вақте ки мо
рост ба сӯи шимолу ғарб ҳаракат мекунем, ин кунҷҳо 45 градусӣ мешаванд. 45 градус мешаванд ва инҷо ҳам 45 градус мешавад. Инҷо ҳам ҳама ба ду тақсим шудааст. Акнун мебинем ки дарозии ана ҳамин қитъа ба дарозии ана ҳамин қитъа баробар аст. Яъне ин ҳам дарозияш ба ана ҳаминҷо баробар аст. Агар мо инро ёбем, яъне дарозии ана ҳамин қитъаро ёфтем. Барои ёфтани ин мо аз тригонометрия истифода мебарем. Агар мо ана ҳамин катетро бинед дар инҷо секунҷа пайдо кардаем ки агар ана ҳамин катетро ба гипотенуза яъне ба S1 тақсим кунем, ин кунҷи катети муқобили хобидаи кунҷи 45 градус мебошад. Агар инро ба гипотенуза тақсим намоем, синуси 45 градусро ҳосил мекунем. Ва агар ана инро дар инҷо боз мо бояд ана ин қисмро ёбем ки барои ёфтани ин қисм мо аз ин катет истифода мебарем. ҳозир аввал ана ин қисмро меёбем. Инҷо мо бо ягон биёед бо ягон А ишора менамоем ана инро. Албатта ин қисми дарозӣ ин катет мебошад. Ва агар мо ин Аро бо S1 тақсим кунем, А тақсими S1 намоем, яъне катети муқобили хобидаи кунҷи алфаро ба гипотенуза тақсим намоем, катети муқобили хобида синуси алфа мешавад, синуси 45 градус. Ва ба мо А лозим аст. Аро меёбем. А баробари S1 зарби синуси 45 градус. Аро ёфтем. Акнун мо бояд ана ин қитъаро ёбем. Инро биёед бо Б ишора менамоем. Ва барои ин қитъаро ёфтан мо бояд аз тамоми ана ин S2 500 метр, аз тамоми ин ана ин қитъаро тарк кунем. Ана ин қитъаро мо бояд тарк кунем. Агар аз S2 ана ин қитъаро тарк кунем, ин қитъаро ягон X гӯем, агар ба мо ҳосил менамоем ана инҷо Б-ро ҳосил менамоем, яъне Б-и мо ин баробар аст ба S2 тарҳи X. Инҷо X гуфтем. S2 ин 500 метр тарҳи X. Ва X-ро боз аз ҳамин секунҷа меёбем. X агар мо X-ро катети ба кунҷи 45 градус часпидаро ба гипотенуза тақсим кунем, X тақсими S1 ин косинуси 45 дараҷа мебарояд. Ва агар мо X-ро ёбем, X-и мо мешавад S1 зарби косинуси 45 дараҷа. Акнун аз ана ин истифода бурда Б-ро меёбем. Б баробар аст ба S2 минуси тарҳи дар ҷои X мегузорем S1 косинуси 45 градус. Мо Б-ро ёфтем. А-ро ёфтем. Агар мо А-ро бо S3 ҷамъ намоем, ана ин катети пурра ҳосил мешавад. Ва дар инҷо мо боз секунҷае ҳосил менамоем ки онро метавонем як бор дигар тасвир намоем. ин секунҷаро ҳосил кардем ки ана ин катеташ баробар аст ба S3 ҷамъи А. Аро мо аз инҷо ёфтем ки ин S1 синуси 45 дараҷа мебошад. Ана ин катет ба ин баробар аст. Акнун инҷоро мо ёфтем ки ба Б баробар аст. Б-и мо ба S2 тарҳи S1 косинуси 45 градус баробар аст. Акнун мо бояд ана ин кӯчишро ёбем. Ана кӯчиш. Ва барои ёфтани он боз аз теореми Пифагор истифода мебарем. S баробар аст ба А квадрат ҷамъи Б квадрат дар таҳти реша. А-и мо дар инҷо S2 тарҳи S1 косинуси алфа, S2 тарҳи S1 косинуси 45 дараҷа дар квадрат ҷамъи Б-и мо дар инҷо S3 ҷамъи S1 синуси 45 дараҷа дар квадрат. Ва дар ҷои ин рақамҳоро гузошта, қиматҳои ададиро гузошта ҳисоб мекунем. S баробар аст ба S2 мо дорем 500 тарҳи S1 мо 400 аст. 400 ҳама бо метр ифода меёбад. Косинус 45 градус решаи 2 тақсими 2. Ҳама ин дар квадрат ҷамъи S3 мо 300 метр ҷамъи S1 мо 400 зарби синуси 45 градус низ решаи 2 тақсими 2 мебошад ва ин ҳам дар квадрат ва ҳама ин дар таҳти реша баробари баъд аз ҳисобу китоб ҷавобро меёбем. ва ҷавоби дохили тамоми решаи мо ин 386832 мешавад тақрибан ва ин тақрибан ба
622 километр баробар аст. Мо кӯчишро ёфтем. Акнун мо самти кӯчиш албатта боз ягон кунҷеро меёбем, ки нисбат ба шимол фарз кардем ҳаракат кардааст. Ана ҳамин кунҷро ягон алфа мегӯем. Албатта ин агар алфа шавад, ин ҳам алфа мешавад, мисли масъалаи пештара. Ана ҳамин кунҷро ёбем. Боз аз мисли масъалаи пештара ин корро такрор мекунем. ин катетро агар мо ба гипотенуза тақсим намоем, косинуси кунҷи алфа ҳосил мешавад. Косинуси кунҷи алфа яъне баробар аст ба ана ҳамин катет S3 мо 300 метр ҷамъи S1 синуси 45 градуси мо ин 400 зарби решаи 2 тақсими 2 ва ҳама ин тақсими S1 мо ёфтем. S1 мо ёфтем 622 километр ва ин баробар мешавад ба 400 зарби 0,707 ин решаи 2 тақсими 2 баробари ҷамъи 300 ана ҳамин тақсими 622 баробари 0,937 ва мо бояд косинуси ана ҳаминро ёбем. 0,937 тақрибан ва алфа тақрибан баробар аст ба аркосинуси ҳамин. Аркосинуси ин баробар мешавад ба 20 градус, тақрибан 20 градус. ин буд масъалаи 17-уми Римкевич ва мо аз ин китоб, аз маҷмӯаи масъалаи Римкевич идома медиҳем. Дар наворҳои оянда масъалаҳояшро ҳал менамоем ва то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед. Агар савол дошта бошед, метавонед саволҳои аз ин китоб доштаатон ё фарқ надорад аз кадом китобе ки аст, мо масъалаҳоро кӯшиш менамоем ҳал кунем. То наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.